салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Канали ман ки номаш худ саволҳо ҷавобҳо аст ва зиёд инсонҳо подписчикои ман ва шиносҳои подписчикои ман, хешу таборҳои подписчикои ман, ҳатто онҳо масалан аз канали ман бохабар буда ба ман саволҳо медиҳанд. саволҳо зиёд ҳастанд, чӣ мардҳо, занҳо, ҷавонон, зиёд донишҷӯён ва модарон, падарон, бародарон, хоҳарон саволҳо медиҳанд. ҳар гуна, ҳар хел саволҳо медиҳанд ва ман ба саволҳои онҳо аксарият вақт тезтар ҷавоб медиҳам, аксарият вақт дертар ҷавоб медиҳам. ба ҳар ҳол онҳоро дар мадди аввал, дар вақте ки рӯафтода ҳастанд, ғамгин ҳастанд, ба онҳо ман ба саволҳошон ҳатман ба роҳи қонунӣ ҷавоб мегардонам. мешаванд занҳое ки масалан мегӯянд аз бевафоиҳои шавҳарҳо ки чӣ қадар сол зиндагонӣ карданд, ҳаёт доштанд, фарзанд доштанд, аммо солҳои охир шавҳарони онҳо аз болои онҳо занг гирифтанд, нисбати онҳо беҳурматӣ карданд, дили онҳоро шикастанд. ва зиёд мардҳо низ баръакс савол медиҳанд ки дар зиндагӣ ҳамаро муҳайё мекунем, аммо зан ба ман хиёнат кард. хиёнат аз ҳама хиёнати вазин ҳамин аст ки бо марди дигар. барои ҳамин чунин саволҳоам ҷавонон метиҳанд, инчунин мардҳои сину сол рафта медиҳанд, аммо дар омма саволҳои онҳоро ман эълон намекунам, ки ҳастанд, чӣ ҳастанд, ном насаби онҳоро намегирам, чунки ба шаъну шарафи онҳо намерасам. ва дар ватсап ба саволҳои онҳо ман кӯтоҳ ҷавоби ҳуқуқӣ медиҳам. ва зиёд модарон муроҷиат мекунанд, фарзандони онҳо ё ки шавҳарони онҳо масалан бо роҳи тӯҳмат зиндонӣ мешаванд, дар зиндон онҳоро зада лату кӯб карда маъюб мекунанд, ҳатто ба марг мерасонанд, мегириянд, меноланд ва яъне маслиҳат мепурсанд, барои як таскини дили худшон маслиҳат мепурсанд. вақте одам ба чунин проблемаҳо дучор шавад, ба юрист ё адвокат ё психолог, равоншинос яъне ки муроҷиат мекунад, то ки масалан як чизе барои худ бигирад ё як сабукие барои худ биёрад. барои ҳамин ба ман ки муроҷиат мекунам, ман ба саволҳои онҳо зиёд дар ватсап кӯтоҳ ҷавоб медиҳам, роҳи қонуниша мефаҳмонам. аммо боз гуфтаниам, як чизро фаромӯш накунед. тамоми бандаҳои алло, тамоми мусулмонҳои асил, умматони муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, мо бояд фақат такя ба кӣ кунем? ба аллоҳ. ғайри аллоҳ мо ҳимоятгар надорем, ғайри аллоҳ мо бузурге надорем. барои ҳамин ба аллоҳ бояд мо фақат такя кунем. ба хотири анами саволҳои шумо ман ҳозир як шеъри ҷамшеди маҳкампурро ба шумо пешниҳод мекунам. ҳамин шеърро аз аввал то охир гӯш кунед. ин дарди дили шумо ҳаст, дарди дили шумо ҳаст ки шумо дарк мекунед инро. агар дар зиндагӣ хорӣ, агар ранҷуру беморӣ, агар дар зери ғам борӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар ҷони ҷавонат сӯхт, вуҷуду устухонат сӯхт, агар чӣ хону монат сӯхт, машав ғамгин худо дорӣ. агар рафт навҷавоният, нишони зиндагоният, агар рафт ёри ҷоният, машав ғамгин худо дорӣ. агар гашти дур аз модар, ҷудо аз хонаву аз дар, балое гар расад бар сар, машав ғамгин худо дорӣ. қазо кард гар ҷигарбандат, ҳаёт гар мекунад фандат, ҷигархуну миёнбандат, машав ғамгин худо дорӣ. агар чӣ хонавайронӣ, агар чӣ дидагирёнӣ, агар дар кунҷи зиндонӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар рӯзи сиёҳ дорӣ, ҳазор фарёду оҳ дорӣ, бидон пушту паноҳ дорӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар пои равон дорӣ, агар якпоранон дорӣ, намебояд дилафгорӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар дар нимаи роҳӣ, накард дӯсти ту ҳамроҳӣ, надорӣ он чӣ мехоҳӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар бо пои урёнӣ, агар дар зери боронӣ, агар хотир парешонӣ, машав ғамгин худо дорӣ. худо ҳасту вуҷудат ҳаст, ғамат ҳасту сурудат ҳаст, ҳабибашро дурудат ҳаст, машав ғамгин худо дорӣ. агар қалбат бишуд пора, танат гашт зору овора, намудӣ нолаву зора, машав ғамгин худо дорӣ. худо ҳар ҷо канори ту, равони ту мадори ту, кушангир бо кори ту, машав ғамгин худо дорӣ. сарат дар роҳи испедӣ, дилат дар роҳи навмедӣ, агар дилхун чу ҷамшедӣ, машав ғамгин худо дорӣ. ин шеъри ҷамшеди маҳкампур аст. вақте ки инсон худоро мешиносад ва доимо зикри аллоҳ мекунад, дар ҳар як пастию баландии зиндагӣ фақат аллоҳ мегӯяд, фақат таваккал ба аллоҳ мекунад. бисёр ҳадисҳо ҳастанд оиди таваккал кардан ба аллоҳ. ҳама чизро таваккал ба аллоҳ кунед, иншоаллоҳ хуб мешавад.
дар амони аллоҳ бошед. худо ҳофиз.